Агар одат дошта бошӣ барои тез хондани намоз, ҳукмаш чист? Яъне одат дорад як бародари мо, ки бисёр намоза тез мехонад, ҳукмаш чист? Ҳазрати Ҳузайфа ибни Ямон, ки ман дар боби бенамозӣ, дар боби ҳамон суҳбатҳои намоз ба шумо гуфта будам, мегӯяд ки раъа раҷулан ва ҳува юсалли ва ла ютиму рукӯъ ссалот ва ла суҷудаҳа. Ҳазрати Ҳузайфа ибни Ямон боре мегӯяд омад, нигоҳ кард, ки як ҷавоне ё шояд як мӯйсафеде, имрӯз мӯйсафедҳо ҳам тез мехонанд намоза, ё мӯйсафед буд ё ҷавон буд, бениҳоят намоза тез мехонад, на рукӯъ дорад, на саҷда дорад. Яъне рукӯъ ва саҷда ҳам дар мазҳаби Абу Ҳанифа ором гирифтани дар рукӯъ ва дар саҷдаро воҷиб мегӯяд. На рукӯи пурра дорад, на саҷдаи пурра дорад, тез тез рукӯъ мекунад, тез тез саҷда мекунад. Ҳазрат чӣ гуфтанд? Ҳазрати Ҳузайфа гуфтанд: منذ کم تصلی هذه الصلاة. пеши ман биё, гуфтанд, чанд сол шуд, ки ин гуна намоз мехонӣ? Ини намозе ки рукӯи пурра надорӣ, саҷдаи пурра надорӣ, ором нестӣ, саростима ҳастӣ, ки тезтар намоза хонам, аз масҷид берун шам. Чанд сол шуд? Гуфт: 40 سنة. 40 сол шуд, ки э ҳазрати Ҳузайфа, ман ин гуна намоз мехонам. Ҳазрати Ҳузайфа чӣ гуфтанд? Ҳазрати Ҳузайфа гуфтанд: ма саллайту منذ 40 سنة شیئا. Гуфтанд: эй бародари азиз, ту тасаввур кун, ки 40 сол намоз нахондӣ. Ту тасаввур кун, гуфтанд. Ҳазрати Ҳузайфа саҳобаи пайғамбар буданд. 40 сол ту намоз нахондӣ. ولو مت مت علی غیر فطرة محمد صلی الله علیه وسلم. اگر با همین احوالی که نمازخوانی داری، اگر با این گونه از دنیا میگذشتی، تو حتی که پیروی محمد ناشده از دنیا میمردی. تو از پیروان محمد صلی الله علیه و سلم به حساب نمیرفتی اگر با این نمازی که تو خوانده ایستاده ای. این نماز باید که یک آرامش دل باشد، نماز باید که یک ملایمی داشته باشد، یک خشوع داشته باشد، یک ترس داشته باشد، یک لذت داشته باشد. امروز برادرای ما و شما بعضی هاش تیزتر نماز میخوانند که تا که رفته تیزتر باید قضای حاجت کنند. طهارتش تنگی دارد، با همون طهارت تنگیش نماز میخواند و بعدا حاجت خانه میرود. الان که پیغمبر خدا گفتند در دو حالت نماز شما را خدا قبول نمیکند. یکی در حالتی که اگر طهارتای شما تنگی دارد، شما با او احوال نماز میخوانید، این نماز شما نماز نیست، گفتند. دوم در حالتی که وقتی نماز باقی هست و در پیش شما طعام یارند و شکم به شما گرسنه هست، شما با این گرسنگی شکم اگر نماز خوانید، نماز تا نماز نمی شود. شما اول از طعام استفاده برین، دیگر توجه شما در داخل نماز به سوی طعام نباشد، این حالت در شما نماز خوانید. این است آن شرط هایی که اسلام به ذمه ما و شما گذاشته است.